ба канали FCR. саломат бошед, 100 сола шавед. барномаи мо 100 солагӣ ҳаст. то 100 сол бояд одамо бемор нашаванд ё кам бемор шаванд, умри дароз бинанд, аз дасти пои худашон намонанд. ман муллозуҳур Тоҳирӣ, духтур, нависанда, олим, соҳибкор, муаллифи 55 китоб, раиси иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон аз соли 2018 ва раиси ассотсиатсияи тибби халқи ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2003. ҳай дигар директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди меҳригиёҳ ва директори хоҷагии деҳқонӣ доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи Айнӣ ва учредители осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи Айнӣ. дар осоишгоҳ чанд нафар хизмат мекунанд, чӣ кор мекунанд? албатта осоишгоҳи мо мавсумӣ буда аз соли 2009 вуҷуд дорад ва барномаи мо то 100 сол умр дида бемор нашудан аст. агар мо муқоиса кунем бо дигар осоишгоҳ, дар он ҷо он кас он дарс намеомӯзонад. ман шахсан худам ҳамин 30 нафар беморро қабул мекунам. ҳар рӯз ҳамин беморро қати ҳисоби миёна 5 то 10 километр пиёда мегардем кӯҳоба ва баё меомӯзонам ин дарахт барои чӣ, ваяш чӣ, меваш, гулаш, бутаҳош, санг, хор, обҳо, ҳамина беморро меомӯзонам. баъд машқҳои нафас, машқҳои худоромкунӣ, машқҳои йога. ин барномаи махсус аст ки имрӯз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ шудагӣ ва ҳоло ман ин барномаҳоро дар ноҳияҳо, дар қасрҳои фарҳанг гурзонда истодам. аз он ҷумла 10 рӯз дар Бадахшон будам. аз Бадахшон омадам Хуҷанба. ҳозир баъди 20 мо дар Хуҷанд тамоми ташкилоту колхозу савхозу мардум омӯзонанд дар кор ки элементҳои оддитарина истифода бурдани ҳоҷатхона, обу нӯшидан, нафас кашидан, муошират, ҳамаи ин санъат аст. санъати солимгардонӣ ҳаст барномаи мо. ва осоишгоҳи мо аз моҳи апрел шурӯъ мекунад то моҳи сентябр, октябр ва дар оянда мо ният дорем ки ҳамин осоишгоҳ тамоми сол кор бидорояд. одаме ки дар вақти муолиҷа ё дар вақти тавобат кардан шуморо асабӣ карда бошад. якумаш ман одамои аллакай аз рӯи омаданаш, аз рӯи чеҳра роҳ карда дигар ташхис мекунам ва аксари онҳоро қабул намекунам. чунки мегӯям ту барои ман як дарди сар вуҷуд медиёрӣ. медонам ки одами инҷиқ, одами нағз намешудагӣ гуфтагӯҳои ман иҷро намекунам. як мисоли оддӣ мегӯям. масалан аз ҳамин ноҳияи ҳисор як рӯз 4 нафар рафтам. ҳамин фурмудан омадан як такаббури баланд дигар чӣ. ман гуфтам бародаро, инҷа ҷои шумо нест, шумо инҷо шифо намеёбед, ҷои шумо дигар ҷо ҳаст. барои ман психологияи одамое медонам, чӣ хел меёқти муроҷиат кунам, чӣ хел гап занам. ҳар хел одама ман қабул намекунам. ҳама роҷиат, чунки ман дарс ёд метавонам. ман оҳой намегӯям ман туи тавобат мекунам. ман туи меомӯзонам, туи ёд гир. саломати худат дар дасти худат, дар дасти табиат, дар дасти худо. худат ёд гир. ту бо ман масалан 1 рӯз, 2 рӯз, 10 рӯз нести. дигар чиз дасти даҳани ту ба ту вобаста аст. куҷо мери, чӣ қисми муроҷиат мекунӣ. албатта ин хеле одамо умуман мумкин якта дута бошад, чунки одамое ки баъзан бемории рӯҳӣ ҳастанд. ман шумо як мисол мебиёрам. масалан аз ҳамин шаҳри Исфара як занак духтараша овард. духтараш касали рӯҳӣ гӯяд. рӯҳӣ барое ки ҷанҷоли оилавӣ. вақте ки омад ман саволу ҷавоб мекунам ки ҷавоб наметиҳад. як шабод баромада рафт ва якун ҷои мо дара ҳаст. ман гуфтам худашро бурда дайрон нафар то дигар чиз. хай бачаҳо рафта овардам. ман ба дарахтро бастам. барое ки баъзан касалҳои рӯҳӣ худашро қиғаз мекунанд, дод мезананд, фарёд мекунанд. баъд як усули табобат ҳаст. стресс чиз кардам ва милтиқа гирифта гарданашро доштам. гуфтам ки а гарданат паронам ё апочика. баъд гуфт ки ака гуфт сарте ман ҷиндӣ нестам. ман гуфтам чӣ ба саволои ман ҷавоб наметиҳӣ. ҳамин ҳолат шуду вай аллакай саволои ман ҷавоб дод. баъд дасти почикаша кушодам. гуфт ки ман 3 та фарзанд дорам. фарзандҳомо одат кардагӣ бояд барои бинам. аз шавҳарам ҷудо шудам. фарзандҳои мана гирифт, ман ба наметиҳад. ман модараша гуфтам ки хоҳари азиз, гуфтам духтари шумо инҷо нағз намешавад.
проблеми шумо ҳозир баред аз шаҳри Душанбе тамошо кунед, хештаборо ҷамъ кунед, оила тавон шавад барқарор кунед. Проблема ҳал мешавад, духтаратон назд мешавад. Нашуд, бо воситаи суд масъала ҳал кунед. Одамҳо фикр мекунанд ки духтур беморо таб. Проблемаи ҳамон ҳал ки шуд, нақшту мебарад. мисоли дигар мебарам шумо. дар давраи хоҷаоби гап кор кардам. Ман соли 86 то 89 дар осоишгоҳ кор мекардам. як нафар зана фиристоданд ки гипноз кунед, хобашон намебарад. вақте ки мо суҳбат кардем, ман гуфтам чӣ шуд? Гуфт ки аз хона ҳамсоё занг зада гуфтанд ки шаваратон як занаки дига гирифта рафт. аллакай як хабари нодуруст ва хобаш вайрон. ман гуфтам ки инҷа гипноз шуморо ёрдам намекунад. 2 рӯз ман суроки путёвки шумо дароз мекунам, шумо рафта шаваратонро тафтиш карда биед. вақте ки зан омода дид ки гапи дурӯғ, проблема гипнозам дар кор нашуд. Проблемаш ҳал шуд ва шифо ёфт. имрӯз аксар одамҳо проблемаҳошо ҳал намешавад. асосан бисёр одамҳо савол метавонанд ки шумо мана табобат карда метавонед? Ман мегӯям не. худата табобат мекунӣ. ман роҳҳошо нишон медиҳам, туи меомӯзонам. илми тиб бояд пешгирикунанда бошад. масалан, ман ҳамчун кардиолог ман солҳои зиёд дар қалболо кор мекардам. касалҳои дил зиёд муроҷиат мекунанд ва ин рӯз яъне гӯя модда шудагӣ стен монда. ман ҳозир 4-5 нафар беморро медонам ки аввал хостанд ки дар беморхона гуфтем 4 та стен мемонем, 5 та стен мемонем, назди ман ба омадам. як 100 метр мерафтам, дила медоштам. ман ҳамин машқҳои худ оромкунӣ, машқҳои нафас, технологияи нӯшидани об, баъзе ғизоҳоя ҳамина омӯзондам. ин одамҳо нақш дарафт, дигар ҳоҷат ба ҷарроҳӣ намонд. ва баъзе рафиқои мо ки мана гӯш накарданд, рафтанд дар Ирон, дар чӣ гӯем Германия, ҳам маблағашо буд, ҷарроҳӣ кардан, омадан, баъди 2 сол 3 сол дунёро падро духтанд. чунки техника баъзе намудҳои ҷарроҳӣ проблемаи саломатӣ ҳал намекунад. мо бояд рӯ ба табиӣ дармонӣ ва омӯзиш гузарем. аз он ҷумла ман барнома сохтаги санъати солимгардонӣ ва ин барнома аллакай дар баъзе вилоятҳои Россия амалӣ шудагӣ. ҳамин мактаб бачаҳо аз синфи гӯем 3, 4, 5 сар мешавад. аксар бачаҳо чӣ хел беморӣ дорад? ҷоғар, камконӣ, кирмҳо. ҳамин гиёҳҳои шифобахш чойҳое метиҳад мактаб. масалан падараш $5 метиҳад. як моҳ мактаб ҳамун чой метиҳад, бача сиҳат. инет пешгирӣ кардам. пешгирӣ накард, кирм зиёд мешавад. як теория пайдо шуд, саратон кирм мондан дар организм ё ки беморӣ хуруҷ мекунад. масалан ин барнома бояд аз мактаб сар шавад. хай ман ки буд чӣ буд номашо намегирам. вақте ки ман муроҷиат кардам вазорати маориф, гуфтам ки ҳамин барномаи амалӣ кунем. баъд собиқ вазир гуфтанд ки бародар, вазифаи мо табобат кардани тарбия. ман гуфтам ки шумо тарбия кардед то синфи 5 ба 6 ба мурд. тарбияи шумо ки ба воқӯ. барои ҳамин бояд ки дар яке аз ҷаласаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мана даъват кунанд ва мана назд гӯш кунанд ки ҳамин барномаи ман фаҳмода тиям ки онҳо дарк кунанд ва дар амал татбиқ кунанд. мардуми мо ҳисоб меёнад 100-150 сол бояд умр бинад. ин омӯзиш аст. ана барои ҳамин шумо саволи додагитон, масалан ман онколог нестам. зиёд касалҳои рак муроҷиат мекунанд, ман методаша меомӯзонам. аксарияташ нақш шуда мерад. мана то дар саҳифаҳои ютуб дуред ҳаст. ха баъзеш аҳамият наметиҳад, иҷро намекунад, мефаҳманд. хош, бемориҳои чӣ гӯем, сумурақатӣ, захми меъда, невроз ва иллатҳо ҳама зиёд. организми инсон ин як заводи пурра. бояд мо ба қисмҳо тақсим накунем, дар комплекс табобат кунем. ва дар давраи шӯравӣ 170 намуд мутахассис дар соҳаи тиб специализатсия буд. ҳатто назди як духтури чашми, ин барои ханда мегӯм, мерад, мегӯд ки кадом чашмат бемор? мегӯд чашми рост. мегӯд мебахшӣ, ман мутахассиси чашми чап ҳастам. ва имрӯз бинед бисёр одамҳо чашмашо бемор ҳаст. ин айб дар ҷигар ҳаст. якум филтре ки хуни инсонро тоза мекунад ҷигар. ва тибби хитоя мегӯд агар дилат касал шавад, чашмат хира шавад, ҷигара табобат кардад.
одамои мо хеле тасаввур як дорад ки ман чак кунам ман наз мешавам. ин тамоман тасаввуроти нодуруст. дар 160 конгрессҳои байнухалқӣ оид ба соҳаи тиб ё дармонӣ, оид ба журналистика, оид ба умуман политика, ҳаминҳо ман иштирок кардам. барои ин ки одама дар якҷоягӣ омӯхтан дар якҷоягӣ табобат кардам. масалан як чизи оддӣ ман космонавт кор кардам. мана бурдан аз он ҷумла Волков космонавт, Аслаханов генерал, онҷо бурдан суҳбати толонӣ доштем ва бо як нафари дигар шинос кардам, генерал лейтенант алоқачӣ, яъне связисти космонавтҳо аз космос чӣ хел информатсия мебиёд ва китоб нависем. ҳама чиз аз боло идора мешавад. ва вақте ки инсонам меморад, ҷони ҳамин дар масофаи 100 000 километр мерад, дар онҷо гап мезананд зона мертвих душ, яъне энергия. ҳар як одам падараш, бародараш, хешаш мурда бошад, хоб мебинад, алоқа медорад. чунки алоқа ҳаст. мана ҳозир мо ҳаминҷо шида телефон Америка гап мезанем, масалан кулоб гап мезанем, помир гап мезанем. ин илм имрӯз кашфиёт шуда истодааст, омода истоданд ва илме ҳаст бо номи космоэнергетика. ман курсҳои махсуси гузашта будам. бо воситаи энергия инсонҳои табобат кардан мумкин аст. ҳатто ман дар ҳамон осоишгоҳ дарахтҳое ҳастанд ки тайёр карда мондагӣ, бисёр беморие ки аллакай худашро тайёр мекунанд, ҳамин мемонанд омада 10-15 дақиқа дарахта оғӯш карда нестанд. аз ҳамон дарахт энергия мегирад. ина номаша дендрология мегӯяд, дарахтшиносӣ. ва дарахт ҳам одамро табобат мекунад, сангҳои ҳам табобат мекунад, худи табиат табобат мекунад. ана барои ин мо як системи бутун сохтага ҳастем. аз он ҷумла дар Олмон чанд маротиба мана даъват карданд ки марҳамат биёед мо ташкил мекунем. акун ҳама ҷо гӯед Замбия як вақт сафираш қати дар Москов шинос шудем. ҳисоби миёни умрашо 50 сол. ман гуфтам ягон вақти салқинтар даъват кун. ман 2 ҳафта рафта ҳамин шароити зисти зиндагии хӯрокхӯри шумо мебинам, тавсия метиҳам 50 сол, 70-80 сол умр. ин омӯзиш аст. он таҷрибаи коре ки ман имрӯз дорам бояд ман миллати мо истифода барад. чунки ман берун аз кишвар мерам, баъд мегӯям ки ватанаша монда дига ҷо бурам. мана ҳозир ман ҳамин тренингҳои гузонсодем. ташаккур ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки супориш додам ба вазорати фарҳанг тандурустӣ ки ҳамин мардака дастгирӣ кунед, омӯзонад. ҳатто чӣ хел сохтани ҳоҷатхона. мардуми мо хонаҳо ё тӯи дамдаба мекунанд, хонаҳои баланд месозанд. элементи оддитарин ҳама ҳоҷатхона сохта меша, истифода бурдан, пухна кардан. ҳамина ёд додам дар кор. марг чист? марг? марг ҳамин хобам марг аст. бисёр одамон хоб меранд, баъзан бисёр вақти хобба умуман байни соати 4-6 одамон мемуранд. барое ки майни сар кор карда месад, ҳар хел хоб мебинанд, аз ҷошо дод гуфта мехезад, фишор баланд мешавад. бояд ки одам ки вайд шуд бояд хезад, ҳаракат кунад. марг яъне ки саволи хуб додед. ман як вақт дар қарои боло кор мекардам, шӯъбаи эҳё. бемориҳои зиёд дилашо аз кор мемурданд, яъне ки клинически смерть мегуфтанд. ба мо бо воситаи барқ, электростимуляция якта пушти шонаҳо якта дилба монда мезадем, 3000 киловатт қати чашмашон кушода мешуд, бо асари нафс зинда мешуданд. ба ман гуфтанд ки пеши чашмам хеле барқ пайдо шуд, коғаз пайдо шуд, дигар шуд. яъне ки энергия нест мешавад. мо агар ба энергия муобадар кунем, энергия аз бадани шумо бутун хориҷ мешавад. ин марг аст. масалан ман дастгоҳ дорам, инҷа ҳам ҳозир мумкин бошад ҳамчун доред лампочка дар мегирад, одами зинда энергия муртаба доред дар намегирад. ҳама чиз дар рӯи дунё энергия иборад. энергия аз як шакли девар мегардад. мо гуфтем ки ҷони одам мебурад масофаи 100 000 километр бо дар мезанад. одам вақти таваллуд мешавад нафас мегирад, вақте ки мемурад нафас мегирад. фосилаи як нафас гирифтан, нафас баровардан, як кас 1 рӯз, як кас 200 сол умр мебинад. ман одамои то 120 сола қати ҳамсӯҳбат шудагӣ, суҳбат кардагӣ, тарзи ҳаёти онҳои пурсон шудагӣ, як чизи оддӣ. ман ҳозир Низорамо Зарипова 100 сола шудам. ман ҳамин зан қати тахминан 2 моҳ пештар форуми занҳо дар китобхони миллӣ шуд. салом кардем, гуфтам муаллима дастимо сахтар зер кунед. ман ҳола асадама гузарид гуфта код мондам одама.
یعنی که آدم‌ها اگر مقصد موند که عمری دراز می‌بیند زیرشور انسان این پروگرام هست. برای همین ما امروز برنامه ساختیم که وقت کتاب نوشته چطور انسان باید 100 سال عمر بیند محتاج امکانات میشد بیمار میشود. برای خودش باید وقت جدا کند. اهمیت هست. پول تکنیکا پرابلم سلامتی حل نمی‌کند. ما امروز ماشین ندارم. مثلا ما آخرا ماشینم قسم جدا کردم. سیدینی هاش کچلی کردم دیگر برای که وقتی راه گشتن نمیشد حرکت کردن نمیشد فشار بالا میشد. قهرمانی خلق داغستان یعنی زلاتوی زویزده از طلا ساخته شدگی برای چی دادم؟ برای کتاب‌های من، برای دانش من که من مردمی داغستان آموزاندم. از آن جمله من 10 برنامه تلویزیونی گذراندگی حاضر در یوتیوب کانال من هست، میتونید درآمد استفاده برید. مصلحت‌های عادی منطقی مردم شفا یافتن. یعنی یک برنامه ما 2 ساعت دوام کرد درباره تکنولوژی نوشیدنی آب کدام بیماری‌های تبابت می‌کند، چی هست چی نیست. و از آن جمله چیزی که گفتم امروز حکومت تاجیکستان ما دستگیری کرد. من ترینینگ های گذراندم قریب در تمام بیمارخانه‌ها، در اینستیتوت‌ها، در معارف، تندرستی، هر یک ساحه مثلا شما بگید که همون دانشمند و دیگر چیز با چیز عادی یا فراموش میکنن یا نمیدونن. و مقاله های من، اینترویو من زیاد درآمد. من از یک چی افتخار میکنم که یک مقاله درآمد در گزیت داغستان خزاین здоровья. و من گفتم که این اینقدر عنوان بلند ما دادن، یعنی که اینستیتوت ها هست، اکادمیک ها هست، بیمارخانه هست، نه که یا مثل خزاین نگفته. یعنی که مصلحت های عادی ترین یک فرزند تاجیکستان بیمارا و شفا عطا کرد، سلامتیشون نصب کردن. جنگ و جنجال ها در بین آینه ها کمتر شد، چون من در هر موضوع ها کتاب نویسندگی. برای من از آن جمله من رسول غمزه توبت کردگی بودم، سال 2002 بود و با آدم مکاتبه داشتم، کتاب هاشون توفیق کردگی بودن و قریب تمام بگیم که شخصان یکم درجه داغستان من مصلحت دادگی کنسولتاسی کردگی. من شخصا 2 بار مردگی خودم، لیسک سمیرت، بیهوش، بیمارخانه و 7 روز درس خواب کردگی. همه روز وزن‌تر برای من روز مرگ پسرم بود. وقتی که در همین اتفاق نویسنده توی گلنظر کلیدی شدگی بود، خیلی پلیتکنیک اینستیتوت میخوان اومد همون نزدیک که ماشین موقتی یک جای خانه میریم. از اونجا چند نفر همون دوره ناتینجی بود. یه اومده شتگی میگم که سیگار میکشی نه یک تا هم تو میزنم زینا پای اتفاق نویسنده کالا همون اوگوری سیمه میزند کراوزیانی بردیم که قرابالا من کتاب نویسم میگه زخم یک عمره، حالا من از مرگ جوانان میترسم. برای من سخت‌ترین روز همین روز بود. بردیم قرابالا جراحی کردن. در قرابالا حتی برق خاموش میشد، دوره وزن بود، حتی همون یک لیزوه نداشتن برای سر تراشیدن که ما رفتن اومدیم. اول کتاب زخم یک عمره من کسی که دسترس کرده خانوادگی آدمایی که شخصیت ها که آدمی نزدیکشان رو گم کردگی آنهای آرام کنند. من نویسندگی که ای بیخبران خبر ندارید شما، لوج آمده لوج روانید کجا، این مال و ملک و زر به کی میماند، آخر بروید نزد خدا با یک دعا. هزاران آدمان مردند و رفتند، هزاران دیگر خوردند و رفتند، هزاران دیگر نخورده بردند، دیگرها از حسد مردند و رفتند. آرام گذر ای ره گذر، بر این مکان بار نگر، ما می رویم نزد خدا، آرامگاه هست جای ما. من یک چیز نوشته که دنیا به یگان آدم زور نیست. هر یک زور عاقبتش زیر گور، او را می خورد هم مار و هم مور. برای همین برنامه که اتفاق نویسنده های بین المللی و طبیبان کردگی باید در روی دنیا جنگ نشد. برای زمین ایناش میگه زمین امان بود، اجدادان بود، ابوان بود. خود زمین گفته است که برادرها این زمین از آن من است، همه توی من میبرم زیر زمین خوابونم، جنگ و جنجال نکن، آباد کن، یه جای پیشروی کن، دست یک دیگه گیر.
محبت، صداقت، برادری، برابری. من همین رفت آمد میرید از دوستان شما پیش خود میگیرد شما شاید میشه بکر درد دلتون رو گرم میزنید. 3 ماه پیش من از سن پترزبورگ اومدم بیماری قبول میکردم. یک مرد 85 ساله قبولم آمده گفت که نیست که رزگاور یاد نیست کچ نه آدم ها تنها میمونن یک کس نیست که درد دلش گرم زنه دیگر چی هست. برای من بسیار جواب پیشنهاد کرده که مثلا در روسیه حاضر در اوفا کلوب اکتیونی دلگلیتی تشکیل کرده در خودی مسکو کلوب کمو زستیم سیلید آدمی که هستن یک هفته اول جمع میشن صحبت میکنن درد دلشون میگن با بانی خودشو ممکن زن و شوهر میشن. اینا باید ما تشکیل کرده تمام. همون دانشی که ما امروز در سطح جهانی رفته همه جا خوانده آمدن باید از طرف حکومت برنامه‌های ما پیشنهاد میکرده که کنن مردم سالم باشد عمر دراز بینند طبیعت آباد شود.